ширкати Текемобайл ки 14 сол пеш вориди бозори мухобиротии Тоҷикистон шуда наздик ба 1 миллион муштарӣ дошт дар вартаи муфлисӣ қарор гирифтааст. Ситора Гулова, як масъули ширкат, рӯзи 24 апрел дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфт ки барои эълони расмии муфлисӣ қарори додгоҳи олии иқтисодиро интизоранд. Ин ширкат ба муштариёнаш паёмакам фиристода талаб кардааст ки дигар ба ҳисобҳои худ маблағ ворид накунанд ва аз хадамоти ширкатҳои мобилии дигар истифода намоянд. Ҷамшед, як сокини шаҳри Душанбе, гуфт хадамоти Текемобайл арзон ва мувофиқ буд. Масъулони ширкати Текемобайл мегӯянд то замони дарёфти қарори додгоҳи олии иқтисодӣ хатти алоқаи худро қатъ нахоҳанд кард. Замоне ки ба дафтари асосии Текемобайл дар шаҳри Душанбе рафтем, дар як ширкати қаблан сермуштарӣ ба ҷуз чанд нафари масъул каси дигар набуд. Дар маркази қабули муштариён дар ошёнаи аввали ширкат касе ҳузур надошт. Тавре дар ширкат гуфтанд тақрибан 80% кормандон аз ҷумла операторҳо, муҳосибон ва кормандони техникӣ озод карда шуданд. Масъулони ширкат мегӯянд сабаби асосии муфлис шудани ширкат таваҷҷӯҳи ками муштариён буд. Ба болои ин қарзи ширкат аз молики чиния ширкати ZTE замъ шудааст. Бино ба иттилои масъулони ширкат, ZTE барои онҳо таҷҳизот харид, лекин Текемобайл натавонистааст қарзҳоро баргардонад. Дар ин робита ZTE ба додгоҳи олии иқтисодии Тоҷикистон даъво бурдааст ки Текемобайлро муфлис эълон кунад то тавонад бо фурӯши амволи он маблағи харҷ кардашро бозпас бигирад. Ҳамин тавр масъулони Текемобайл мегӯянд ин ширкат бинобар мушкилоти дохили худаш ба вартаи муфлисшавӣ расид. Аммо Ғафурҷон Иркаев, раиси анҷумани ширкатҳои мобилии Тоҷикистон, гуфт ки ин ширкат ба рақобати бозор тоб оварда натавонист. Аз тарафи дигар санҷишҳои паёпаи мақомот ба қавли ӯ ба вазъи молии ширкат бетаъсир набуд. Соҳаи мухобироти Тоҷикистон то чанд соли пеш аз бахшҳои рушдкунандаи иқтисод ба шумор меомад, вале дар 3 соли ахир 3 ширкат Тисел, Мегафон ва Билайн аз ҷониби сохторҳои андоз барои мушкил дар пардохти молиёт ҷарима шуданд. Аз ҷумла ширкати Билайн 151,3 миллион сомонӣ, Мегафон 155 миллион сомонӣ ва Тисел 155 миллион сомонӣ ҷарима шуданд. Ду ширкати аввал дар баҳсҳои додгоҳӣ мағлуб гардиданд. Феълан дар Тоҷикистон 4 ширкат Вавилон, Тисел, Мегафон ва Билайн фаъоланд. Қаблан ширкатҳои мобилӣ чандин маротиба тариқи сафоратхонаҳо ва намояндагиҳои созмонҳои байналхалқӣ дар Душанбе аз гаронии андоз шикоят карда буданд.